Шалом духтарам, хош омадем ба канали мо. Чӣ хеле ки ман дар видеои пешина гуфта будам, видеои ояндаи мо хонодароён мешавад. Видеои хонодароён гуфта будам. Барои ҳамин мо ҳозир торт пухта истодаем. Имрӯз ҳам хонодароён дорам ва ҳам зодрӯзи духтарчаи ман аст. Барои бисквит 6 сафедии тухма ба миска андохта, камтарак намак андохтему миксер мекунем и зардӣ шуда боша 1 пачка разрыхлителя андохта аралаш мекунем. Ҳозир фақат иҷода сафедия латса судем кати намак иҷода боша зарди тухм кати разрыхлителяй сафедӣ ки камтар лат додем. Баъд 6 сафедида 6 қошуқ шакар ҳамроҳ мекунем. лат додана давом додан мегирем. баъд хушрӯ ки лат додем, ба ин сафедӣ мо зардиро ҳамроҳ мекунем. Зардии тухмро боз лат додан мегирем. ҳамаш ки хушрӯ омехта шавад, баъд миксера мекушему 6 қошуқ орда ҳамроҳ мекунем. Орда аз елак мегзаронем. баъд лопатка кати оста оста аз поён ба боло кофта аралаш мекунем. Бисёр омехта накунем духтаро, ки бисквит мешина. баъд иҷода дар форма французская рубашка тайёр мекунем. Сливочное масло шакида камтар орд мепошем и бисквита меандозем. духтаро духовкаи пешакӣ гирён мекунем дар дараҷаи 160 градус. баъд бисквита мемонем ки 40 минут паза. нако бисквити мо тайёр шуд, мегирем зубочистка кати мебинем қоқ ки биромад, значит тайёре. бисквита мегирем мемонем то хунук шавад. бо дуюм бисквитам ранги ҳамин тайёр мекунем. 6 тухм, 6 қошуқ шакар, 6 қошуқ орд, 1 разрыхлитель и бисквит тайёр мешавад. не бисквити дуюме духтаро. аку крем мекунем. кремда мо 500 грамм крем-чиз меандозем. творожный сыр. творожный сыра мискада мемонем, меандозем и сахарная пудра ҳамроҳ мекунем. баъд ҳамаша хушрӯ лат мезанем. 1 ванилинам ҳамаша хушрӯ дар скорости миёна лат мезанем. духтаро лат задан гирен. баъд мебинед ки крем худаш сахт шудан гирифтеса. вақте ки крем сахт шудан гирифт, баъд сливки 33% ҳамроҳ мекунем. аз ёд намебарорем ки творожный сыр и сливки бояд ки яхтон гирифтагӣ боша, хунук бояд боша. крем тайёр шуд. ку бисквита ба 4 қисм тақсим мекунем. 2 бисквита 2 қисми када обши 4 қисм мешавад. крем мемолем, сироп кадем аввал, баъд крема мемонем. метавонед любой фрукти ягода истифода баред. имрӯз хоҳари ман банана истифода бурд. байношта қабатошта. баъди крем банан монд. бой болои банан бо крем мекунем, то ки коржо суховата набиёянда, мулоимак биёянд. ҳамин хел карда ҳамаи коржода бисквиту крему банан монда. баъд полностью ҳами коржа кремкати маҳкам мекунем. ин ҷода хоҳари ма шарик мекуна, кандурину шоколадта об карда шарик мекуна барои оро додани торт.
Ина духтара торти мо тайёр шид. Духтарчаи ман 10 сола шид. Ҳазорон бор шукрона, Аллоҳи бузурга. Неҷада моҳози тайёрӣ дидесем, кӯдакҳои ҷада шарик туф кардесам барои ден раждани духтарчам. Молодец. Ҷада боша хоҳари ман ёрдам додес. Духтарои ҷада боша мо харидомонай конфету мевагие рафтем харидем ай пайкар. Мо кам тайёрӣ дидесем. Имшаб мо духтаро хоб нарафтем кати хоҳармо духтарчам бо духтари қайсингилом ёрдам додам ваёям мода. Кам дастархона соз кардесем духтаро. Ина аллакай духтаро бинен субҳ ҳам дамид. Мо ҳоли хоб нарафтем. Бомдодомо нахондему бо ай қафои кору бор. Ина уси мамада ёрдам додесай духтари қайсингилам. Чақонак. Кӯдаку комнаташонам хеле украшать кардан. Давҷа да коридор хостан часпонанд вухсторони скотчкати, но начаспид. Баъд овардам хел да комнаташ ҳамашам хел монд. Худошта праздничная атмосфера чӣ кард, создавать кард духтарам. Нағз мебинан инам халин шарику ам хали чизое ки праздничное настроение меораку. Ман инҷада салат кардесам духтаро. Инҷада ош тайёр шидесай. Повар овардем ош карсуда инҷада. Инҷада боша шӯрбоя газда кардесем гирдша хеле кардон кати маҳкам кардем ки шамолида газаш наамбара. Ина дастархона тайёр кардем духтаро. Ҳозир мардако мебиёянд иҷа. Баъд бо сотои дуда занакоя файрод кардагием. 10 мардакою 2 занакоя. Инам хел дастархон накривать кардем. Инҷа салат кардам. Самбусаю торту кулчаю печеный мондем. Хаям хеле дастархон накривать кардем. Ина якум партия меҳмона омадан рафтан. ҷоя мо ай сари нав бо дастархона обновить кардем. Чизои чиркина гирифтем, бо чизои нав мондем, бо инҷои курпачоя ҷамъ карда пилисос мекунем. Бо ай сари нав курпачаоша мепартоем. Инҷа хуштамонам пешнишона хондесан. Мо боша меҳмоная интизорем. Естественно ҷоя дара курпачаоша партоему. Баъд бо ай қафои кору бор шавем. Ина оши мо духтаро оши як ба як. Беҳад оши бамазза буд. Хайнам хали видеома духтаро барои шумо съёмка кардам, то чӣ нитонистагима. Ҳаматонро ташаккур ки то охири видео ҳамроҳи мо буден. То видеоҳои оянда хуш бошен.